Салом салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Влогро сар мекунем ва дар аввали влог ман микрофонкати гап задастам, бовар дорам ки овозам назм будагист. Ва дар аввали видео хостам ба шумо дӯстони азизам ҳамин тӯҳфаҳое ки дирӯз не парирӯз харид кардем дарак шуда монам, барои ки беҳад хона гарм шуд. Ман инҷода 1 соат шуд ки сёмка кардастам. Ба зур сёмка кардам, барои ки кӯдакон намемонад. Ин сари Нилуфар садик нарафтанд, ман садик бурданиш будам, лекин мо камтар дер кардем. Ва тӯҳфаҳоро мехостам ки ай наздик нишон дисам. Сиёвуш бо че дастишда? Рости гап намедонам, ин дафъа ман пасуда нагирифтам барои шумо, барои он ки пасуда фақат ҳамин дег табақ нею, балки манамин вай чӣ мегӯяд қанмо наку чойнику пиёлаву ҳама хеле чизо. Агар не ман мехостам ки ман каструлёи фасон бошад, дегу, сковородка, ҳама хеле чизо хостам гирифтам, лекин ман умуман сиёвуш наҷумон, лекин ман умуман гӯем наёфтам ҳамон каструлёи хушрӯ, дегои хушрӯ ҳастану, лекин набор категори беҳад қиммат ҳастанд. Ман гуфтам ки ақаллан масалан як дегча як сковородкаш ақаллан арзонтар бошад, гӯем гири масалан барои ҷои дуюм ёки сеюм ҷо гӯем, лекин намешад, беҳад қиммат. Ва каструлое ки гӯем мехоҳӣ гирифтан ҳамин нархда, ин хел нархда нест. Нормальни каструле ки мо як ду ҷода ёфтем, гӯем качественни хушрӯ, шишагин кришкаҳош гӯем, нағз гӯем, беҳад қиммат 800 сомон, 900 сомон ҳастанд. Рости гап ман вақте ки вай дафъа рафта гирдам сиёвуш напурсидам ки ҳамин каструлаҳо чанд сими ҳастанд, дегу сковородкаҳо чанд сими ҳастанд, ман намедонистам. Ман фикр кардам ки арзонтар ҳастанд, барои ҳамин ман рафтам, гуфтам ки мо каструл мехобем, дегу сковородка мехобем гуфтем. Афсус ки наёфтем. Ҳам выбор гӯем беҳад кам аст. Наҷумон сиёвуш беҳад кам, ҳамин 4 ҷо 5 ҷода каструлка ҳастанд, тамом дига ягон ҷода нест. Ҳама ҷода чӣ хеле ки гуфтам фақат косаву табақу ҳама хеле чизон. Рости гап ай чӣ гирем, чӣ хел гирем гуфтана хеле ҳамун бозора гаштем. Ҳамин дур як пасуда ҳаста, гӯем мо як намедонам 4 бор чанг задем, 5 бор чанг задем, ҳама ҷоя дида буромадем, лекин намедонистем ки чӣ гирем. Бо як вақт шуд ки хостам ки мисалан 6 тарелкаву 6 тарелкаи ошхӯриву ҳама хеле чизо хушрӯ гирам ки, лекин бо гӯем нашуда. Баъд чанг задем, баъд надонистем ки чӣ гирифтем. Баъд як магазин дуромадем, як магазини турецки, чизош беҳад хушрӯ. Ва дуромадем, ман ҳамин дастархона дидам, гӯем ҳамин дастархона дидам, беҳад ба ман маъқул шудам, хел хушрӯ. Ин дастархон беҳад ба ман маъқул шуд, дастархони хушрӯ ва нархаш гӯем уқа қимати бад набуд, барое ки размер кати гирифтан дар кора. Размери калонаш масалан 3 метраҳош ҳо қиматтар ҳаст, 600-700 сомон, 800 сомон ҳаста ҳатто. Ва бо ҳастан китайскиш, гуфтанд ки худашон ҳатто гуфтанд ки китайскиш ҳаста, мегиранд фақат салафанда ҳаста. ҳатто мо чанг задем дидем салафанда хел дастархоно мондаги коробкада хоҳем, хел коробкаи кирдаҳо ҳаста, хел коробкада мемонад, кришкаша мепӯшада, кришкаш гӯем хел салафани маълум ки дарунашда чӣ ҳаста. Баъд ҳамон соҳиби ҳамон магазин манда гуфт ки китайскиёша ҳам хеле мекунанд. Ман гуфтам ки коробкада бошад, хушрӯ бошад, фасон бошад. Гуфтам, гуфт ки турецкиёша ҳам хеле ҳастанд, суратош ҳаст ҳама ҷош, ҳатто нависондаги ки турецки, даже биркашда нависондаги ки турецки гуфта, китайскиёш ҳам хеле гуфтанд. Баъд ман гуфтам ки не, ман анаме хел коробкагин, анаме хел фасон ва суратдораша мехом гирифтам. Худаш низ дастархон беҳад хушрӯ, ҳатман айна. Ва ҷои сеюм бошад анамин покрывал. Рости гап упаковкаи покрывалон ҳана маъқул нашуд.
леки худи ҳамин покривало беҳадам хушрӯ ки акн аҷоибот покривало дидам ман беҳад хушрӯ ҳаминаш ай ҳамин намуд танҳо як магазинда бори нав омадагӣ худаш гуфт ки масалан ҳози ҳамин бор омадаг мана мо кушода магазин мода кашол кардастем гуфтак ва ман дидам ина беҳад манда маъқул шуд ростига мо чақад чарх задем ва ай ҳамин гӯям наёфтам ман болош бархни хушрӯ турдор тагашам хушрол дута болиш дорад аҷоибот беҳад хушрӯ ҳастам намедонам ман кушода айсар хушрӯ таҳ кардани ҳастам ша барое ки ин ваяш смукаш гӯям манда маъқул не барое ки пачақу пучуқу ҳам хеле ҳай уман гӯям не ки беҳад хушрӯ ҳаста ба фикри ман рангашам нағз ҳаста на хеле ярки ва на хеле талхи бад намедонам камерада ба фикрам талхтар тотеса бошад уман гӯям светли ҳаста ва барои ҷои чорум бошад ай ҳамон магазин бо ман манин вай гирифтам полотенсаҳое гирифтам полотенсаҳои беҳад хушрӯ бисёр ҳастанд ҳамҷуда аҷоибот ва ино манда маъқул шудам ман ҳамин полотенсаҳош беҳад хушрӯ ҳастанд мулоими аҷоибот гӯем ва бод будан яктагаҳош ки нархи нармалида гӯем барои мо нархаш маъқул шуда лекин якта ман хел калон якта ман хел майда баъд ман гуфтам ки не манда бошад ки ту ки дута бошад яъне дута калон дута майда бошад ва баъд ҳамин вай кардам ҳамина дидем ростигар нархаш қиматтар ҳастаю гӯем ба гуфтам хай ҳеҷ кор намекунам ҳамина асос гирем ҳам хушрӯ манда беҳад маъқул шуд инам низ турецки ҳаста ҳатто ман инҷо шудам ваяштам нависондагӣ ҳаст наштам нависондагӣ ҳаст ки турецки ҳама чизои нағз гирифтам ки то ки барои шумо дӯстони азиз маъқул шавад то ки ҳамон одаме ки соҳиби ҳамин чӣ мешавад ҳамон чиза ба ҳавас гӯем солҳо истифода барад барои чӣ ман полотенса гирифтам барое ки ман хостам бо дастархон гирам нагирифтам ростика барое ки дигар дастархоно манда маъқул наштам фақат ҳамин велюроги мегӯянд ҳамино ҳозир мод дада ҳамин маъқул шуд барои ҳамин нагирифтам ин полотенса ба фикрам ҳамада дар кор ҳастай ҳамин 2 сол 3 сол мешад уже алиш мекунӣ полотенсаҳоям барои ҳамин ман инаша гирифтам намедонам ҳай шумода маъқул мешад ё ки не манда беҳад маъқул шуд ман ин низ беҳад маъқул шудам боварӣ дорам ки шахсоне ҳастанд ки тез покривалошуна алиш мекунанд масалан тирамоҳда дигар хел тобистонда дигар хел зимистонда дигар хел гуфта ҳар хел рангу ба ранг мепартонувем алами хел дӯстони азиз фикротуна нависен комментарияда ман интизор ҳастам берун аллакай барф монд ман хостам шумода барфа нишон додам ки чӣ хел берун ҳам хел барф задастае ки мегӯӣ ки зимистон бошад алами хел дӯстони азиз ҳозир ман мешинаму видеои монтаж мекунаму бегоҳи рӯзда мепартам ин влог мебурад аллакай ки вай видео ҳаста ҳатман дӯстони азиз омада иштирок кунем ва бо 4 нафари дигара гӯем чақон интихоб мекунем пулметсеншунам барои ҳамин чақон бошен ҳатман ман худам ин дафъа интихоб мекунам спонсорон не балки ман худам барое ки бисёриҳо гуфтанд ки худатон интихоб кунен хешу табортона интихоб накунен дигароя интихоб кунен барои ҳамин ин дафъа ман ҳаракат мекунам ки худам интихоб кунам барои ҳамин касе ман худам да скриншот карда ҳамон одаме ки комментария менависад дар поёни кадом видеои спонсоро гӯям скриншот карда инстаграми ман партоед ман ҳатман ба назар мегирам алами хел дӯстони азиз вай мондаги ҳастам сирка мондаги ҳастам ва бинен берунам хел барф буд ки барфам хел сафед задеста будак ва бинен аллакай 5 минут барф заду богашта борон задеста берунда анам хел дӯстони сиёвуш
дӯстони азиз, ман аллакай ҳама коррома шудам ва каме бекор шудам ва хостам ки блинчик тайёр кунем ҳамро. Хела шуд ки блинчик тайёр накардем ва як рӯз тайёр кардам, тез тамом кардан ва имрӯз низ Нилуфар гуфтааст ки блинчик тайёр кунем. Ва инҷода ман аллакай 2 дона тухма андохтам ва ками дигар намак мепошем. Шакарро низ фаромӯш намекунем дӯстони азиз. Бисёр намеандозам ман шакар, фақат камакак меандозам барои он ки субҳонада мо бо гӯшони молоко ёки варенӣ умуман гӯем ширинӣ кати мехӯрем блинчика, барои ҳамин ман он қадар бисёр худи ҳамин блинчикоям ширин намекунам. Ва каме бисёр немхел камакаки дига сода меандозам. Бас аст, бисёр дар кор нест, баъд сода мекунам. Ва кам гӯем бисёр не, балки камтар шира меандозам ва ордро меандозему. Орда камтар бисёр тар меандозам ки то ки ғафс шавад. Баъд шира меандозам, мондаиша гӯем ҳамаша меандозаму баъдам хел омехта мекунам ва хамираш мулоим мешавад. Баъд хел дарунашда камочки гӯем, бо забони русӣ намешавад хел хамирча гӯем, умуман намешавад дарунашда хушрӯ як хел мешавад. Ва ҳозир ман бо тайёр кунам, ҳатман бо шумода нишон метиҳам. дӯстони азиз, хамири монам хел тайёр шуд ва ҳозир бо ками дига равған меандозам. Ман бисёртарак равған меандозаму ва вақте ки блинчико тайёр шудан, баъд сливочное масло гӯем намемолам. Шунам хел равғанин мешавам, худошонам хел омехта мекунам. торики кардастам худам адами хел мешавад хамираш. бинен лучше ғафстар шавад ман мегӯм, чем тунук шуданаш, барои ки вақте ки каме ғафс шавад бо ками дига об меандозиша мешавад нағз гӯем, кам об меандозиша. Агар ки тунук шавад хел оби бисёр да гӯем, орд андохта омехта карданаш беҳад душвор мешавад. ҳатман баъд камочки мешавад. 1000 кобишам ки ман вақтҳое мешуд ки ҳамихел умуман гӯем, вақтҳои пеш ҳамихел мекардам. Ман аввал ҳамин 2 литр шира меандохтаму ба орд меандохтам, мекофтам, мешиштам гӯем, ҳеҷ ҳамон камочкиёш нағз намешуд. баъд влоги як аста манам хел дидам ки секреташа гӯем нишон дод, чӣ хел бе камочки мешавад гӯем. анаме хел бинен ягон камочки ҳичи нестай, хушрӯ шудаги аста. бисёро менависанд ки мо наметонем бовар кунем. вақтҳои пеш ман ҳамин блинчику бисквита беҳад нағз мебинам ва умуман тайёр карда наметонистам. вапше ҳамеқа мекардам, ҳамин блинчик ҳамеқа мекардам, ҳеҷ ёд намегирифтам, наметонистам. ҳозир бошад ман уже ёд гирифтагӣ медонам чӣ хел, чӣ қадар чӣ кор кардан дар кор. барои ҳамин эксперимент кардан гирен, тайёр кардан гирен. ҳатман як рӯз не як рӯз секреташа гӯем ёки тарзи тайёр карданаша шумо худтон медонен, худтон ёд мегирен гӯем. ман низ ҳамин як 5 сол шуд, 6 сол шуд гӯем ёд гирифтам тарзи ҳамин блинчик тайёр кардану ман ҳамин бисквити хуб тайёр кардан гӯем. умуман анам хел дӯстони азиз, ҳозир сар мекунем 1 соат 1.5 соат. ман ҳозир ягон кино мемонам, ба ҳазур мешинам, кино тамошо мекунаму блинчик мепазам. дӯстони азизу гиромӣ, блинчикои мо тайёр шудан, ама хел амиқта шудан. сиёската даҳанда модма сиёвуш. ҳозир ман сиёмка кунам ва метим то маниш сиёвуш. сиёвуш алдака десте. биё сиёвуш. биё. бинед мана охиронаша навшудам, то ҳол ман гарм ҷӯш гӯем ҳавлиш биромадеста. кани гуд созкаша. ҳана мехел ман ҳам пухтум, ҳам кӯдакона додум. мана сиёвуш омадаи боте гуфтеста.
رفتیم تez. بیاین اکنون دوستان عزیز ولاگ رو با آخر رسانیم. خیر تا دیدار آینده در پناه خدا باشین. همیشه خودتون احتیاط کنین. مولتیک